Дар заминаи зоти гӯсфанди ҳисорӣ ба олимони тоҷик муяссар гардид, ки дар давоми 40 соли охир боз ду зоти ҳамшабеҳи гӯсфанди ҳисориро ба вуҷуд оранд. Ҳарчанд зоти мазкур дар селексияи халқӣ ҳанӯз дар асри шаш дар ҳудуди мамлакати мо ба вуҷуд омадааст, вале ҷиҳати нодирияту бартариҳои зиёдаш нисбат ба дигар намуди зоти гӯсфанд айни замон дар як қатор кишварҳо зоти гӯсфанди ҳисорӣ парвариш карда мешавад. Дар ҳамин замина дар шаҳри Душанбе ҳамоиши байналмилалии илмию амалӣ дар мавзӯи масъалаҳои ҳалталаби рушди гӯсфанди зоти ҳисорӣ баргузор гардид. Зоти гӯсфанди ҳисорӣ бори аввал дар ёддоштҳои сайёҳи машҳури аврупоӣ Марко Поло дар баробари гӯсфанди кӯҳии архар ишора гардидааст, ки ҳарду зот то ҳанӯз яке ҳамчун гӯсфанди ваҳшӣ ва дуюмӣ ба истилоҳ хонагӣ тадриҷан дар олам машҳур гардиданд. Шӯҳрати беандозаро зоти гӯсфанди ҳисорӣ соли 1912 дар намоиши гӯсфандони Авроосиё дар шаҳри Москва бо вазни зиёда аз 200 килограмм ба даст овард, ки то ҳанӯз рекорди ҷаҳонӣ ба шумор рафта, ҳамчун селексияи халқи тоҷик ба қайд гирифта шудааст. Диққати ҳар як хонандаро вазнафзункунии зоти мазкур ба худ ҷалб мекунад, ки дар ин ҷо вазни зоти гӯсфанди ҳисорӣ аз 186 килограмм шурӯъ шуда, то 188, 170 килограммро нишон медиҳад. Хеле ки мебинем, он нишондодҳое, ки дар солҳои 80-уми асри гузашта дар нисбат ба зоти гӯсфанди ҳисорӣ буд, имрӯз бешак зиёд шудааст. Имрӯз дар чарогоҳҳои тобистона ва зимистонаи ҷумҳурӣ парвариши гӯсфанди зоти ҳисорӣ ба роҳ монда шуда, дар соли 1989 дар заминаи ин зоти машҳур типи гӯсфанди фархорӣ офарида шуд, ки дар соҳаи зотпарварӣ ҳамчун зоти махсус эътироф гардидааст. Ва ин гӯсфанд метавонад, ки дар оянда дар беҳ намудани зоту типҳое, ки дар ҷумҳурии мо парвариш меёбанд, яъне гӯсфандоне, ки дар чарикози мемонад, 93 фоизи чорводории мо, яъне гӯсфандони мо дар аҳолӣ, дар дасти аҳолӣ мавҷуд ҳастанд ва метавонад ин гӯсфанд дар оянда барои беҳ намудани маҳсулнокӣ ва сифати гӯсфандоне, ки дар дасти аҳолӣ, дар хонаводагиҳо парвариш карда метавонад, як роли муҳим я нақши муҳимро бозад. Дар ҳамоиши байналмилалии илмию амалии рушди гӯсфанди зоти ҳисорӣ намояндагони Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон, Маҷлиси намояндагон, Вазорати кишоварзӣ, Кумитаи бехатарии озуқаворӣ, Агентии хоҷагии ҷангал, Академияи илмҳои кишоварзии Тоҷикистон, намояндагони мамлакатҳои Ӯзбекистон, Қазоқистон, Беларус, Канада, Туркманистон ва дигар ниҳодҳои илмии мамлакат иштирок намуданд. Дар ҷараёни ин ҳамоиши байналмилалӣ қайд гардид, ки дар заминаи зоти гӯсфанди ҳисорӣ соли 2022 зоти гӯсфанди ҳисории типи шаҳринавӣ офарида шуд, ки аз лиҳози вазну калонҷуссаӣ ба зоти ҳисорӣ баробар буда, барои зиёд гардидани саршумори ин зотҳои нодир мусоидат менамояд. Ҷиҳати омӯзиши гӯсфанди нодири тоҷикон, гӯсфанди зоти ҳисорӣ, як силсила китобу монографияву дастурҳои илми методӣ ба таб расиданд ва имрӯз олимони тоҷик кӯшиш доранд, ҷаҳд мекунанд, ки гӯсфанди зоти ҳисориро нигоҳ доранд ва аз ҷиҳати селексия илмӣ ҳамина рушд созанд. Дар навбати худ олимони мамлакатҳои хориҷ ва Созмони ҷаҳонии озуқа ва кишоварзии Созмони Милали Муттаҳид иброз доштанд, ки дар тамоми мамлакатҳо парвариши ин зоти асил бо номи зоти ҳисорӣ маъмул буда, ҳамчунин бояд зотҳое, ки дар заминаи он офарида шуданд, бояд ҳамчун типи зоти мазкур эътироф карда шавад, ки талаботи ҳуқуқи муаллифӣ дар сатҳи байналмилалӣ мебошад. Это ваше достояние, это ваше достижение, это достижение ученых таджикского народа. Почему? Потому что гисарская порода, она появилась в горной местности Таджикистана, и это является вашим достоянием, это является достижением таджикских ученых. Но, конечно, вот сегодняшняя конференция тоже позволит тогда думать, что ученые встретятся, и они обсудят эти вопросы, и в какой части можно внедрить гисарскую породу у нас в Туркменистане. Над этим тоже будем думать и работать. Хосияти зоти гӯсфанди ҳисорӣ дар вазнафзункунӣ дар ҷаҳон дар ҷои аввал истода, ба ҳисоби миёна дар чарогоҳҳои сермағзори тобистона аз 4,5 килограмм ғизо вазнафзункунияш ба 1 килограмм баробар мебошад. Ҳамзамон кӯшиши олимон ба он равона гардидааст, ки бояд сохти хуҷайрагӣ ва хуни зоти гӯсфанди ҳисорӣ ҳифз карда шавад. Зеро агар архар дар табиати Тоҷикистон 10 000 сол пеш вуҷуд дошта бошад, гӯсфанди зоти ҳисорӣ тақрибан 14 асрро дар бар мегирад ва умумияти ирсии ягона доранд, ки ҳарду зоти гӯсфанд умумияти сохти бадан, вазну хислат мушобеҳи якдигаранду дар мавқеи худ Тоҷикистонро, экосистемаи нодири моро муаррифӣ менамоянд. Маҳз барои тақвияти генетикии зоти мазкур олимони тоҷик корҳои зиёдеро амалӣ гардонида истодаанд, ки мақсад дар баробари нигоҳдории нишондодҳои зоти мазкур боз ҳам беҳтар кардани сохти хуҷайравии он барои садсолаҳои дигар аст. Масъалаи мазкур дар ин ҳамоиши сатҳи байналмилалӣ аз ҷониби олимону муассисаҳои илмии парвариши зотҳои мазкур ва намояндагони сохторҳои марбута баррасӣ карда шуд. Имрӯз агар дар ҷумҳурӣ 6,5 миллион сар гӯсфанд парвариш ёбаду 1,5 миллион сари он зотҳои мазкурро ташкил намояд, дар сурати зиёд намудани ин зотҳои сермаҳсул дар баробари таъмини эҳтиёҷи аҳолӣ, ҳамчунин ба таври васеъ содироти гӯшти гӯсфанди ҳисорӣ ба миён меояд, ки албатта барои иқтисодиёт аҳамияти муҳим дорад. Муҳаммадраҷаб Ҳанафия, Асадулло Қурбонов, махсус барои барномаи иттилоотии «Хабар».